салом алейкум ҳамҷорон азиз, 13 майи соли 2024 мебошад ва шумо натиҷаи пайванди 30% карда нишон медиҳам, ки ман тахминан 1 моҳ пеш пайванд кардагӣ будам. ин ангури руби роман мебошад. дар Япония хушашро $10,000-11,000 мехаранд. гуфтам ку ин анам пайванд 1 моҳ пеш гирифта кушода шуд, дута навда дод ва хуша ҳам додагӣ. хушашро нимашро бурида партофтам, ки ин чи қувват намекунад. бо хуша дошт, хушаи болошам бурида партофтам ва нукашро пучидам, то ки ана аз инҷош бисёртар навда кунаду барои хоҳишмандон навдаи бисёр кунад. ман инашам руби роман, инашам манай бастагӣ. ин каташро мегирему мепартоем, чунки ин худаш бечора қувват намекунад. нукашро мо пучидам, нуки ҳу ва навдаро, то ин ки аз бағалаш навдаҳои нав занад, барои пайванд соли оянда бисёр шавад. гуфта агар ки ангури нағз бошад. хай худо мегӯем ангури нағз бошад. бо ният пайванд кардагӣ ҳастем ва ман ҳамин натиҷаи пайвандҳои 30% клёнкаеро мо моҳи август сентябр мекушоем. часпад шира гирад пурра. инро мо мебандем ҳоле дар инҷо, то ин ки шамол нашиканад. аз инҷо буромадагиашро канда мепартоем ва мо дар кор нестем. ин пайванди соли гузашта буд, шамол шикаст. мана хел чашмакҳои зада буромадагиашро меканем, то ин ки қувват ба пайванд равад. пайвандон нашунамояш бениҳоят хуб аст. хай мебинем чӣ хел ангур мешавад. ин руби романаш ҷопонӣ будааст. руби романи ҷопонӣ. ана ҳамҷорон азиз, дар паноҳи худо бошед. пайванд кунед дар хонаҳоятон, ангурҳоятонро хуб кунед, роҳат кунед.